Шонхонов ва Бахтиёр Зарипов ба бозӣ ворид гардида буданд. Аз маркази майдон бозингарони дастаи Вахш бозиро шурӯъ мекунанд. Киё дошт партофти Назаров ба дохили ҷаримагоҳ, зарба бо сар. Инҷо Сергей Яворский зарба мезанад. Капитани дастаи Вахш. Садоиштаки доварон баланд шуд. Инҷо зарба зад. Фурсати навбатӣ ва гол. дастаи Вахш дар дақиқаи 26-уми рақобат аллакай ҳисобро 0 бар 2 менамояд. миён омад барои ӯ ва тавонист бо сар тӯбро ба дарвозаи Иззатулло Турсунов. ҳамлаи навбатии бозингарони дастаи Исхата. пас ба Ҳоҷи Абдуманон. инҷо зарба ба самти дарвоза. дарвозабон бармегардонад ва бозӣ идома дорад. тӯб дар идораи бозингарони дастаи Вахш. инҷо тӯбра бои Самандар Қодиров, аммо аз партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат барои бозигарони дастаи Исхата ва гол. билохира аз зарбаи кунҷӣ истифода карда тавонистанд бозингарони дастаи Исхата. партофти хеле хуби Ҳайдаршоҳ Худойдодов буд. бозигаре ки аз ҳайати захира ба бозӣ ворид шуд. пас ба Бенҷамин Ампонса. ҳаракатҳои Ампонса. зарбаи Бенҷамин Ампонса ва тӯб бозингарони дастаи Вахш. ҳамлаи навбатӣ Сергей Сканян дар дохили ҷаримагоҳ бо тӯб қарор дорад. ҳаракатҳои Ҳайдаршоҳ Худойдодов. пас ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат барои бозигарони дастаи Исхата. махсусан барои бозигарони дастаи Вахш. фурсат барои Тони Бекатал. Ҷон Сангинмоев ва тӯбро ба Иброҳим Шонхонов. Сергей Прохоров тӯбро гирифт ва бо ҳамин садои ҳуштаки довар